салом алейкум дӯстони азиз, ҳозир нағзен саломатиё хубай духтаро киртои фасонтон нишон метим. акция рафтестай дар магазини Хатича, бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, 9 дарвоза, дасти чап якм ряд мешавад. яъни магазинои шишагӣ, магазини Хатича. баъди гулягол дада мана марҳамат биёен. ира бинен королевский бархтои амбрелла духтагӣ тайёр 1100 сомон. расветкоша бинен чӣ хушрӯай. И акция то рӯзи идай. баъд аз ид ино бо қимат мешаванд. ҳатман омада ина бинен чӣ рангои хушрӯ дора. ҳатман омада харидорӣ кунед. ина касоне ки киртаи иди кофтеста буд биёен вариантҳои бисёр хушрӯвардагияи магазини Хатича. ана духтарои хушрӯ иҷада ма шуморо бо як хоҳарак шинос мекунам. И духтарак пухтупаз мекуна. марамат касе дар корай ҳар рӯзев наличи пухтупаз дора. чи ширинӣ мисол ина нигоҳ кунен. ини блини тортай боксш. касоне ки блини торти пурашам дора ву касоне ки намхе бокс мехоҳанд аз инам дора. ина шириниё дора духтаро. самбусара бинен чанд намуд самбуса дора. баъд нархошам ҳам арзона. ина кадомеш ки шумо дар кор мешава рақамоша дар рӯи экран мондагим. нависенша худаш бо доставка мекунад духтарак. ҳамин қадар пурҳунарай бовар кунен маҳсули дасташда гап нест духтарак. ҳам ба маза мепаза. барое ки бисёриё аз ин духтарак харидагиян таъриф мекунанд. ина маям заказ кардам то ки ҳам барои фарзандом ҳам шумода нишон диҳам ки шумо низ тонен барои ид заказ кунед ё ки ҳами ҳар бегаҳ заказ кунед барои ифтор. мана нархош беҳтарин нархай кадбонюгида баҳош аълои духтарака. таро касе ки накидка пурсидагӣ буд мараман накидка овардагиян. инаи 500 сомон. ай болои кирта ина хушрӯ метова. ина накидкаи тайёр. ана ино дарозан бе остинакан. и стилози мода шидагиай ҳам аз рангаш ҳастай ҳам аз инаи хел сафедаш. ҳамаш кори дасти духтаро диден. ино 1100 сомон. ана баъд инаи костюмакам ҳамаш кори дастӣ. ира бинен чихе вечерний вариант. нархаш 500 сомон ирам. марамат биёен ози то охири навор ма тамошо кунен. ҳамаи киртооша акция кардагиай дар магазини Хатича. мана нигоҳ кунен да. инами киртоо кадомеша ки мегирен духтаро то рӯзи ид 1100 сомони. ина бинен чихе хушрӯай. мана 1,500 хел нархо доштан. то рӯзи ида шумо 1100 сомонда ҳамин намуд киртоора метонен ки омада аз иҷа харидорӣ кунен. беҳад фасона нигоҳ кунен. качествои зур бухтон омаден айпеш мебинен духтаро. хоҳен нависенша мебаранд айпеш бинен баъд харидорӣ кунен. доставкаям дора. мана бинен чихе расветкои фасон чихе моделҳои хушрӯ. ози новинка бисёр дора. вошам нишон метиҳем. чунин духтарако инам хел шарфора метонед дар иҷа пайдо кунен. 150 сомонӣ будан ҳозир бошад 120 сомонӣ пешниҳод кардагиян. ина кадомеша ки мегирен ина бинен 120 сомонӣ. ман рақамошонам мемонам дар рӯи экран духтаро. шумо бо метавонед ки ҳамроҳи худчон ҳам суҳбат шавен суратон мепартоянд баъд интихоб кунед. мана бинед чихе бисёр шифонпонбахтан инош бо модел беҳад бисёрай бо омаден бо нақстар мешавад. тамошо карда выбор мекунен. хоҳен нависен шуна партоян суратура интихоб кунен. мана шарф бисёр дорад. беҳад бисёр доранд шарф. ана иям новинкае духтаро. сета расветка дора. бинед войкои хушрӯ аҷоибот кори дастӣ дора. ино 1100 сомонанд. ина сиёҳуш мана оранҷивиш ана баъд сирхиш. нархшон 1100 сомонӣ духтаро. айпеш ҳам материалаш хушрӯай ҳам бинен намудаш аҷоиботай. баъд инаи моделош боша арзоншидагиай тамошобино. ина касе дар корай 600 сомон арганзоҳои новинка ҳамроҳи шарфошунай. ина шарфаш ина остинакоша бинен чихе хушрӯчанд. сабукакай материалош духтаро. мана беҳтарин варианто. ҳатман биёен духтаро харидорӣ кунен. таро инаи моделам хушрӯай диден. и тоза моделои скромный касе ки бенигин мехоҳа марамад инаи моделошам новинка магазини Хатичара. чанд расветка дора иҷа 2 фасонай. мана кадом расветкае ки дар корай бо хучона нависен пирсен бо шумода мефаҳмонанд. нархаш 800 сомон тамошобино.
духтаро нуҳум дарвоза ки дромадед дасти чап баъд аз хеле гулягол мешава магазини Хатиҷа. Беҳад борои хушрӯ дора. Марҳамат, ҳозир ма якта ба якта шумода бо нишон метим абзори умумӣ карда. Марҳамат, бинен духтаро, аксияра чӣ хеле гуфтум тона то рӯзи ида давом дора. Инамҷа чӣ куртае ки мегирен 1100 сомон. инҷа куртое ҳаст ки 1500 1600 буд, ҳозир боша 1100 сомонда метонен харидорӣ кунен. Марҳамат, куртои арзонам доран. Аз ҳама арзон 500 сомон я куртатон ё ки айвайдам арзон дорен. мана нигоҳ кунен. 500 сомон, аз 500 сомон сар мешидай куртаву абайяҳошон то 1100 сомона. хулас биёин духтаро, беҳтарин вариантҳо доранд. баъд ипек арзон кардиян 500 сомон. ина ипекош мана касседа дар корай ипекош 500 сомония. мана диден духтаро, инай модел чансма, инай бори новинка духтаро. инаям 1100 сомон куртаи сиёҳ. нигоҳ куненда, ира бинен чӣ хел хушрӯяи куртаи сиёҳ. 1100 сомон. инай двойкаям 1100 сомон. двойкаи фасони бархат бисёр доранд. нигоҳ кунен, ҳамаи расветко, ҳамаи моделҳо ҳастай ҷада, ҳамаша 1100 сомонӣ кардагиай. мана курто ҳастай, арганза, абая, куртои фасон. хулас интихоби беҳтарин. ина ҳоҷиёна сафедо ҳастай. инаи абаяҳоро бобинен, чиқа абаяҳои моделҳои новинка бисёраи ҷада. боло пӯшо ҳастай ҳама намуд. хулас беҳтарин нуқтаи савдояй биёен бохтон ай пеш борошона якта ба якта тамошо карда интихоб кунен. бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад. тамошобино хайр, саломат бошед. тамошобинони азиз, нигоҳ кунен фасониша чӣ хел хушрӯа ини куртои ҷакардашон. бори новинкаяй 700 сомон духтагӣ тайёр. ина ида касе курта накадай, ҳатман биёен куртаи тайёр харидорӣ кунен. материалаш ҷакарда, мана кори дастӣ дора, беҳад хушрӯчая. ҳозирашта ду расветкай, бо дигар расветкошам мебиёя. бо як аксияи дига доранд. анами намуд ҳиҷобое ки дидестен духтарако 500 сомон то ида. мана чанд таглай. бинен чӣ хел хушрӯча инамиёа. бинен фасониша 500 сомони духтарако. ҳатман биёен харидорӣ кунен. ина остинакша бинен бо чӣ хел фасонакай. и аксияи идона аз ҷониби нуқтаи савдои Хатиҷа барои муштариё. мана аз қафоям хеле нигин дора, хушрӯи бадан. хулас бо омада айпеш хитон бинен духтаро.